درود بر شما برادران عزیز. در اینجا табличкае ки дидесен ин марқаби яке аз бародарои тоҷики худмонае ки дар шаҳри Москва дар Одинцовский район город Кубинка қабристон ба номи Дютковское кладбище. Ҳоли ман дар инҷа менависонам адресҳои пурраша ҳамаша. кадом одамое ки ҳами Набиев Шерзод Сафаралиевича мешиносен ба хонаводааш ба шахсҳои наздикаш хабар расонанд ки ҷасади ҳами бародар дар ҳамин қабристон хок шудагиай ва ин қабристон боша ҷои одамое ҳастае ки соҳиб пайдо намекунанд дар моргҳо. яъне ҷасадшон аз ҳамун миқдори муайяне ки ҳаст дар морг зиёд места ва ягон соҳиб пайдо намекунад. баъдан аз тарафи ҳамин ҳукумати ҳамин Россия мебаранд дар ҳамун ҷо хокшон мекунанд дар ҳамин қабристон. ҳамин бародарам ай тарафи ҳамин давлатӣ бурда дар ҳамин қабристон хокш кардаган аз ҳисобе ки ягон шахсҳои наздикаш пайдо шудагӣ нестанд. ва як бародари тоҷики худмон дар ҳамин қабристон кор мекунад. ҳамин ҷасада дидагӣ ай ҷоша мақсад сиёнка кард, сурат гирифт, дар мо роҳӣ кард ва шояд хонаводашон кофтесиянд ҳамин бародарам мо намедонем. шояд дар куҷо будани ҳамина ҳанӯз намедонам. ба ҳамин хотир илтимос паҳн кунен видеора то ин ки хонаводааш пайдо шаванд ва огаҳ шаванд аз ҷои марқаби ҳамин фарзандшон. баъдан бародарои азиз дар давоми ҳамин видео як эълони дигара кунам. як бачаак ай норак гум шудагӣ буда 6-7 моҳ шуд гумшавиша. гум шудагӣ бе ному нишон. ҳозир ман ному фамилияша суратша дар инҷа мемонам. Сафибодулло ҳамин хелай ному фамилияш дар инҷа мемонам. суратша ному фамилияша ҳамаша пурра менависонам. кадом бародарое ки дар Москва дар тарафи Подольский қарор дорен ҳамин бача дар ҳамун ҷа будае. охирон бор дар ҳамун район будае кор мекард дар ҳамун ҷа то ҳамин гумшавиша хонашон дар алоқа дод будае. баъд як чиз дига ҳуҷҷатош 100% будае. ҳуҷҷат доштае, ҳама документош қоидаӣ будае. вале 4 моҳ мешавад ягон хату хабараш нест, ягон нишонаш нест, ягон кас намедонад дар куҷо буданша. инам илтимос барои ёфтанаш кӯмак расонед. ман ду видеора як видео накунам намешавад бар хотире ки ду одама як видео накунам ба хотире ки беҳад бародаро бисёр муроҷиат кардаганд дар WhatsApp. ман аллакай ҳамун муроҷиат кардагӣ одамо сафшон бисёр шудагай ба як видео намешавад. ба ҳамин хотир дар як видео ду одама ҷо мекунам айс бада ва иншааллоҳ хеле осонтар мешавад. бо шумо фикротона нависонед. шумо розиен мо дар як видео ду одами гумшудагира мисол ё ки як одами ёфшудагира ва як одами гумшудагира мисол дар бораи ду мавзӯъ гап занем дар як видео. пештар видеои мо дар бораи ҳамин як мавзӯъ буд. як одами гумшудагира видео мекардем мепафтем тамом. ин видеода ҳамаи бачае ки қабристони ҳамин Одинцовский район дар қабристон дар хобар ҷасади вая нишон додем. ҳам бо ин бачаки гумшудагира. алло нигаҳбонтон.